чемодан барои скутер ва мотоцикл барои нафароне ки борҳои худро ё каскаи худро дар дохили ҳамин чемодан нигоҳ медоранд. Ин чемодан ба калид ҳаст, мекушоӣ, махфӣ мекунӣ, дарунаш чихолкашидагӣ таҷҳизоташ ҳаст барои закрепит кардани чемодан ва скутер. Сифати хуб аст, истеҳсолӣ аст. Болташам аст барои закрепит кардан, ҳамаш қоидавӣ ҳаст. барои запис кардан ба WhatsApp нависен, дастаткаш дохили шаҳр райгон, берун аз шаҳр ба такси равон мекунем. нархҳошон ҳайястада 70 сомон сар мешаванд вобаста аз размер. марҳамат.